суд. Алҳамдулилла модара ба хотири худо ина бародару ҳамиҷан. Шумо кия мебароред? من یک جانچه همینجا چیز کرده داکیومنتش توگلی نیسته اگر نصیب باشه باید بره Иншаллоҳ. خدا خواهد. Дигар номре майда Майда. ак ба хотири худо майда. بله Саломат бошед. Майда. Иншаллоҳ модар буромад. Ина мо хеле ваъда додем. Айдини тозари зада истадем. Соҳ саломат. Фақат хоҳиш ки аз ҳамаи модарону хоҳарон бародарон акка همه بچه ها документ кине илтимос ҳами каднет имконият дори бара граница перескак ё хонатон бира биё ё ки омаде патент кине ё ки омаде се моҳа хабаргирӣ меои гости нависе ки то ҳам проблемо нашаванд кадме коғаз дора сарш метиҳан яъне ки документ сода худо нигаҳдор ба рекорд ҳақ мудоф بله همه دو хуб ака хайҷи علی اسکریم ленска худо нигаҳдор май модарҷон рафтем хуб дӯстони азиз ҳамин сухани мана ба диққат гӯш кинед масъалае ки проверкаҳо рафтаистен ягон паника накунед ман алҳамдулилла ду се рӯзи дар дими ҳамин корам чӣ шахсере ки ман ҳам дидам дар ҳамон ҷо масъалаи бедокументия хоҳиш мекунам аз ҳар як адами шумо ки дӯстони меҳрубон документ кинед ҳама хуб аст ягон ташвишӣ нест фақат документ кинед вақте ки документ мекунед дӯстон ягон ҷо мушкил ям дина зи люблино омадан оромона дур омадан яъне ки обични проверка буд газел хати омадан ман камер эфир дамондам дур омадан ҳам касе ки чӣ дошт проверка чӣ мегӯянд документ дошт оз так проверка карданд ҷавоб доданд яъне ки документ ки ягон ташвишӣ нест паника накунед оҳ мебаранд мардуме ки документ надоранд штрафшон мекунед документ доранд штрафшон менан хеле ё гапо дурӯғанд яъне ки ҳамун давраи селика дига буд ҳозир ҳама хуб аст ҳама нағзай ба ҳазур метунед бигарде фақат документ кинед ки ҳами ҷое кадом шаҳре ки рафте ҳамун қонуни ҳамаи риоя кунед иншоалло ягон проблеме нест худо нигаҳдор раҳмат барои дастгиритон ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ